Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Хитоя. Шумо дар Хитой дар цирк кор мекунед ва дар он ҷо Бале, боз ҳастед. Чӣ хел Хитой рафтед ва кай будин? соли 2018 тасмим гирифтам, ки бо Фирӯз Зубайдов роҳбарияти фаъолияти ман. Он ба ман гуфт, ки вот биё бо мо ҳамкорӣ кун дар соҳаи асп. Ва ман қабул кардам бо он ҳамкориро. соли 2019 ман ба ҷумҳурии мардуми Чин сафар кардам. Дар Хитой ҳам яъне як муддати муайян шумо омӯхтед аввал ҳамин касба? Ман омада баробар ҳамагӣ 5 рӯз машқ кардам. баъди 5 рӯз ба кор оғоз кардам. Аз кори имрӯзатон бигӯед, яъне чӣ хел аст кори шумо? Бояд шумо дар як рӯз чанд соат кор кунед, чанд соат истироҳат кунед, чанд бор саҳна бароед, дар саҳна чанд маротиба шумо бояд чанд минут ҳунарнамоӣ кунед, ҳамаша нақл кунед? 2 соат мо машқ кардем ва 1 соати дигар спектакл нишон додем. Хулоса баромади мо 1 соат мебошад. 1 соат номери асбозӣ ҳамагӣ 8-10 минут мебошад. Ягон бор аз асп ғалтидед? Бале, ҳолатҳое буданд, ки аз асп ғалт шудем. Ягон ҷо маъюб шикаст? шудем. Не, ягон ҷо на шикасту, вале маъюб шудем. Бо чанд асп шумо бозӣ мекунед? Айни ҳол бо 3 асп бозӣ мекунам. Аспҳоро миёнашон фарқ мегузоред, ки инаш зеботар, инаш баландтар, инаш чаконтар, ё ки ҳамаш як аст барои шумо? ҳамаш фарқ мекунанд. Ҳаст аспе камтар тез медавад, камтар светишхӯтара. Ҳаст аспе ки оста мерава, чӣ хел бигӯм, камтар безебтарада. Ҳастае ки бо хушрӯтарай, дар намуд хушрӯтарай, дар давидан хушрӯтарай, дар кор хушрӯтарай. беҳтариношам ҳаст. Дар ҳамин қариб 4 сол чӣ проблемаҳо буданд, чӣ азобҳо буданд, ки шумо кашидед дар он давлат? Мешавад ҷое ки сирк камтар безебай мешавад, ҷое ки рукавадитело камтар проблема мекунанд. Мешавад ҷое ки чӣ хел бигӯм, нашоти аспо камтар проблема мешавад. хулоса айни ҳол кору фаъолият беҳтарин аст. яъне роҳбарият, ҳамон раисҳо чӣ гуна мушкил, яъне чӣ гуна проблема карда метавонанд барои шумо? онҳо
ойлукро дертар медиҳанд ва камтар задишка шавам хеле ҷо мешава. Сирка состояние сир камтар безебтарай. дар вақти пандемия цирк кор мекард? Не, кор намекард. шумо баъд аз куҷо мехӯрдед, менӯшидед, хоб мерафтед, мехестед? дар инҷа ҳастай ай тарафи сирк хобҳо ранги гастини саворида онҳо ҳар моҳ моро таъмин мекардам ба хӯрок ворид, половина ойлак, ними ойлак медоданд. бале. Половинаш неву як ойлики пурра чанд сомонӣ мешавад ба тоҷикӣ ҳозир? ҳозир ойлаки ман ҳозир 11-12 ҳазор сомон мешавад. 11,000-12,000 сомон мешаваду хурду хӯрок ҷои хоб аз тарафи цирк аст? бале бале ака, бале. яъне шумо пурра пула тоҷикистон равон мекунед? Не, нисфашро ба тоҷикистон равон мекунам ва нисфашро барои худам мегирам. падару модар чӣ мегӯянд? яъне кори шумо осон нест. гуфтед ки маъюбам шудед, ғалтидед, хестед. падару модар чӣ мегӯянд? Падару модари ман аз кори ман зид нестанд ва чун ҳар вақта дуои падару модар аз ҳама муҳим аст. онҳо зид нестанд. ман дар соҳаи асп кор мекунам, падару модари ман зид нестанд. масъалаи истироҳат, шумо кайҳо истироҳат мекунед? яъне умуман кори цирк чанд рӯз аст? дар як ҳафта як бор рӯзи оддиқ, дар як ҳафта як рӯзи оддиқ метавонам ба шаҳр равам. ти куҷо ки хоҳӣ метавонӣ равӣ. дар рӯзи истироҳатӣ ба куҷо ки хоҳӣ меравӣ. 6 рӯз фақат шумо кор мекунед, амихел? бале ака. яъне соати кори муайян аст ки бояд шумо кадом соатҳо дар кор бошед, кадом соатҳо дар хобгоҳ? бале бале бале. ин кадом соатҳоанд? чанд соат? аст руководител он соати 4:00 бояд дар сирк бошем. соати 4:00 ин саҳар аст? бегаҳ. бегаҳ тоқа як баромад. соати 4:00 бояд дар сирк бошем. соати 4:30 баромад сар мешавад. ним соат пеш баромад тайёр кардан дар кор, аспора шуштан дар кор, тоза кардан дар кор, ҳамаи чиёра баъд баромад. пеш аз соати 4 чӣ кор мекунед? пеш аз соати 4 чун ҳар вақта дар хона бо телефон кам забони хитоӣ меомӯзам. аз кӣ? забони хитоӣ программа телефон худомӯзӣ. худомӯзӣ. агар дар умум гӯем шумо дар як шабонарӯз ки 24 соат аст, чанд соати ҳамона дар кор сарф мекунед? дар машқ дар умум дар цирк 3-4 соат. яъне шумо 20 соати дигар бекор? бале ака. аҷоиб. ягон ҷо биёед, мо ҳамраҳӣ макунем.
масъалаи масъалаи оне ки тамошобинони цирк, яъне хитоиҳо шуморо чӣ гуна қабул мекунанд? Яъне ҳамроҳи шумо гап мезананд, сурат мегиранд, чӣ кор мекунанд? Умуман муносибатшон чӣ хел аст? ҳолате мешаванд ки хирсанд мешаванд, мебинанд ки одами берун ай хитои омада дар хитои фаъолият мекунад, хирсанд мешаванд, мебинанд ки одами иностранец дар хитои фаъолият кардеста, хирсанд мешаванд, миян қатъи сурат мегиранд. ҳаст ҷое ки ҳам хеле мешавад, ҳаст ҷое ки истифода намекунанд. Одами иностранец бисёр ки бошад интересоват намекунанд. Яъне муносибатшон дар умум хуб аст? Бале, муносибатшон хуб аст? нафаҳмидам. Муносибатшон? Бале, муносибат, бале, муносибат бисёр хуб. Шикоят нест ин муносибати хитои Шикоят нест. тоҷика ёки руса фарқ надорад. ҳозир дар хобгоҳ шумо чанд нафар меистед дар як ҳуҷра? Дар як ҳуҷра 2 нафар. Вай ҳамхонаи шумо тоҷик аст? Не, шаҳрванди Русия мебошад. Якҷоя кор мекунед? Бале, якҷоя кор мекунем. Анакнун дар бораи аспҳоятон гап занед. Шумо ҳозир 3 асп доред, ҳамин? Ман шахсан худам як асп дорам ва мо бо 6-7 асп кор мекунем. ҳолатҳое ҳастанд ки аспи ман ба кори ман мувофиқ нест ва ман мегирам аспи ҳамроҳи худамро. дар тӯли фаъолиятатон аспи худатон ягон бор бемор шуд? Бале. Чӣ кор мекунед вақте ки асп бемор шуд? Шумо чӣ кор мекунед ҳамон? ҳаст табибои дар хитой барои аспро Байтор. Аспро муоина кардан табиб ҳаст дар ин ҷо. Бале. Онҳо аспро муоина мекунанд. Мебинем асп кае ки хуб шуд, онро ба кор қабул мекунем. дар бемор шудани аспҳо ёки аспи худатон шумо гунаҳгор нестед, ҳамин хел? Не, агар дар кор бошад, дар рафти кор асп ягон травма гирад, дар рафти кор мо гунаҳгор нестем. Берун аз кор агар асп ягон кор шавад, мо бо ӯ ягон кор кунем, бале, мо гунаҳгорем. Ягон бор шудааст ки берун аз кор ягон чӣ шуда бошад барои ягон асп? Берун аз кор шудааст, аммо он ман набудам. Шумо набудед? ҳамкорони ман буданд. Баъзе ҳамватанони мо барои таҳсил мераванд, яъне донишгоҳ хондан ба хитой. шумо дар ҳамин тӯли қариб 4 сол фикр накардед ки масалан ягон донишгоҳда дохил шавед? Ин фикр дар сарам буд, аммо ин соҳае ки ман дар ин кор фаъолият мекунам, вақт намешавад ки ман ин корамро партоям ва кори донишгоҳ шурӯъ кунам. Яъне шумо пештар гуфтед ки мумкин нест. Мумкин нест?
بله ممکن است. یعنی اگر نه وقت دارید شما مثلا گفتید که 3-4 ساعت کار میکنید در یک روز. میخواد بله برای اون که ویزا ویزای شما ویزای کاری است. بله من فهمیدم. اگر نمیخواید که مثلا تحصیل کنید میخواد. بله چرا در تاجیکستان یگان مکتب عالی نخوندید ها؟ نه من وقتی خورد بودم من مکتب رو ختم کردم، مکتب میونه رو ختم کردم و به جمهوری مردم چین سفر کردم. مسئله اویلادور شوی چی خیلی است؟ یعنی شما اویلادور شدنی هستید؟ بله اویلادور شده هستم. ما زیر از یک چیز شبهه کرده ایستاده که شما یگان دختری خیتایی را نگیرید. نه دختر خیتایی موافق نیست و رسم موینیمون، اما دوست دختر در در آینده چی نقشه ها دارید؟ یعنی شما حالا در خیتای ماندنی هستید در همین کارتون؟ بله نیت دارم این کارم رو 5 یا اینکه 6 سال دیگر دوام میدم. شرطنامه شما چند سال است با تئاتر، با سیرک؟ شرطنامه چه بگویم، ما از این شهر به این شهر سفر میکنیم، کدام شهری که ما سفر میکنیم در اونجا شرط های خودمون رو میگذاریم. چه گویم در اونجا کار اگر 5 ماه باشد آنها با ما ویزا میکنن 5 ماه. ما 5 ماه کار میکنیم، بعد 5 ماه ویزامون رو محکم میکنن، باز دیگر شهر رو میرویم. تا امروز در چند شهری خیتایی بودید؟ زیاده از 10 شهر خیتایی. حاضر در کدام شهر هستید؟ شهر چوینجو نزدیکی تایلند. یعنی حاضر کار شما همه طرفه خوب است و کمبودی نداره؟ بله کمبودی نیست، از جهت کار، از جهت خورد و خوراک، از جهت شرایط، از جهت خوابگاه کمبودی نیست.